Қаншона бизанам. Хуш омадин, хуш омадин, дар хоки потон садқа хуш омадин. Ганҷина, и ҳамсиф ман, Саъдиҷон. И ҳамсиф ман, ай гудаким кадим хонда, я ҷоя калоншидагим. И Ганҷина ном дора. И ҳамкурс ман. Кадим хондаги я ҷоя даврои ҳами мехондагӣ монда, гоҳ хона меомад. Ин ҳами хабармон мегира. Хуш омадин. Бигирем, бигирем. Шоколад бигирем. Хуш омадин. Раҳмат, раҳмат. Мегирам. Раҳмати калон. Хай бин охе. Ино орзу. Мегира. Орзу. Хай бигир охе накаш. Саъдиҷон, ман шоқиам дилиш ки чизе кашид мегира. Хуш омадин. Раҳмат. Муборак шава я бори дигар. Раҳмат, раҳмат. Хуш омадин. Хуш омадин. Нон бигир. Нон гар дегдоним де. Нон гар. Саъдиҷон. Дегдоним. Раҳмат, раҳмат. Ҳа, як қанди сифати амҷа. На, акаҷон. Унам пештум да аса Саъдиҷон бигирин охе. Ошава бигирин, бигирин. Хуш омадин. Надидам. Ина калча шикастем бобо бигирин. Ангур бигирин. Кантона бизанем. Канта бизанем. Хлеб бигир, хлеб. Хлеб. Раҳмат, раҳмат акаҷон. Чизе дар коши худам мегирам ай. Пештум да чой аст бо бигирин. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Орзуқ бигирин. Орзуқ. Бигирин. Бигирин. Чӣ дар кура? Ина, ина, ина. Не, мо мо молам. Ҳамҷи мегирам. Ҳа? Мааш, мааш. Раҳмат. Бигир, ошава бигир. Хуш омадӣ. Пучин бигир, пучин. Гуфтам ки Саъдиҷон дилиш кашид мехӯрад чизе ки Ами чизе хостум мехӯрам акаҷон. Хуш омадед, хуш омадед. Зинда бошед. Не, ха, камҷи қишлоқи мо. Бигирем, бигирем. Бигирем, бигирем. И майра шумо додани будем. Раҳмат, раҳмат. Ҳами Саъдиҷон инами банана дар телевизор дидагия, халос тамом. Хай чӣ мегӯӣ дига? Хафа наша бо Ганҷинаҷон. Чой дора? Банана дидаги нест дар телевизор мумкин дида боша, халос тамом. Чо кардӣ Саъдиҷон? Рости гап Комилҷон, ҳамин бананро ман ай гудакӣ хӯрда натонистам. Ман шумо бихӯрен? Ҳамин ту забон дошта бошӣ ки ман тара бипурсам, ту мара рост ша бугӯй, ҳамин тара ягон чи ҳамин рӯзо метан наметан. Ман саҳар ҳамин ба ҳамаи кор кор мерам миём. Доим пеш я палочи хоб мондагӣ. Шикаму гишна сера ина ов надора ибо. Тоза намекунанд тай поша ягоре. Ина ман ба ҳамаи дамбиошам бовар мекунам ки ҳамира чӣ метан. Чӣ овардӣ? Об овардам. Ман каш додам, гуфтам овш битам. Ховай Саъдӣ, шуд ховай шуд. Ховай, ховай, ози бедор. Ба хай ҳамира бедор намекунӣ охи? Ина ози бедорш мекунам. Хай ман ҳамин саҳар кор мерам, ман ба аҳамият ки шумо ҳамира я чӣ метен шумо. Оина нав каш додам, овш додам, шумо брам бихезонам. Брам бихезонаш бугу ним нӯшида баъд дига мегардӣ охи. Ҳаво аврай гуфта баъд. Шок шок. Шок шок. Шок. Ҳаво ҳам сархин шуда дига об ҳам намехӯра фикрам. Лаба яка фаро кардем. Лаба яка? То ба сатҳи одам роҳӣ накунад иҷода мехидӣ. Мо гуфта будум, вай, зан мо гуфта будум ки алаф об бите охи. Ман барои алаф об тара набитезам охи. Одам як барвақт мехеза, як айба ё як убол охи. Одам чӣ қа барвақт хез баракат, баракат дарам мешавад. Хака навзангире морам бифаҳмен охи. Навзангирам. О пага навзангири чо мекунӣ ту пага барф борон мезанӣ ина ду рӯз пас ман тара гуфтам дарахтҳоро бибур, я бензинпила биёр, ёра биза алов ки реза ки пага чӣ алов мекунӣ? Барф мезана дарахтники. Охи ака шумо ҳам вақте зан гирифта буден, охай отам маро роҳӣ мекард ки бира аката бедор ку. Қариб як соат ду соат бедор мекардам, бедор намешидӣ. Согоно дароз бо гап мезанӣ, гап там меоӣ. Хай гӯш ка ака, хай ака мо ҳамин навзане морам бифаҳмен охи. Хай ака ҳеҷ гап не, як савол ай, мумкин ай бипурсам. Ҳамин ба дасти рост ай хоб бихезӣ, ҳамон рӯза чӣ хел рӯз бошад? Ҳамин одам ки Беҳтарин савол дода. Ҳамин одам ки саҳар барвақт хест, ба ҳамин тарафи дасти росташ хест, ҳамон рӯзаш беҳтарин рӯз мешавад. Ризқ, баракат дар ҳамон одам ҳама ҷамъ мешавад, меояд. Фаҳмидӣ? Исибе. Дуюм савол. Ба агар ба дасти чап бихезӣ чӣ? Ба дасти чапат бихезӣ, тамоман ҳамон рӯзат ҳисоб намехӯрад. Айда нахезӣ, ҳамон рӯзу хубай ба дасти чапа. Исибе. Сеюм савол, сеюм савол, акаҷон. Агар ҳами хов ҳами ҳами зурбизинӣ зурбизинӣ ки хеста натонида, ана ҳамон рӯзу чӣ хел мегузашта бошад? Эҳе, агар ки миёнта аз замин бардошта натонӣ, тира ҳамун шабу зур гузаштагия. О, ҳамат сода, ҷони ширин, хеле соди дигар, саломатиёт хуб аст, тинҷӣ? Раҳмат, раҳмат. Инами рост дигар парк омадам, шиштам. О, инами парк да шиштам, ҳамун ҷурама нигоҳ дорам, Саадира ҷурама. О, е инами як духтар қадикам гамгам мезана. Ҳамура дина як ҷуроиш карда будам, гуфтам ку бура бифаҳам ку чӣ хеле мекунӣ, чӣ тари мекунӣ, чӣ тари кеси, ҳамура ядуш совет шуда будам. Ҳамура нигоҳ додам, парк да шиштам. Сода пелака чӣ хеле. О, сири худам нарафта. О, е ина ба гап қарибам омад. Соди, тинҷи пишиҷа ку. О, ҳай зангат мезанам оли бо. Пишику? Э, ки қити гап деси? Я янгай намак таи. Ҳама чира ба дигар мепурси охи. Э, там ранг ҳамун чӣ воре, продукт воре ҳар рӯз якта нав мегирӣ. Соди дигар. Кади кади ба рафти дина? Ҳо, рафтум. Рафтум, дидумша. Вай ау 3 соат, ман аису. Вай маро нигоҳ кард, ман вайро нигоҳ кардам. Баъд чӣ? Телефон мо музика мондем, музика гӯш кардем, ба меди вай заряди телефоном бурд. Ба хесам омадум. Ту уҷа музика гӯш кунӣ рафта будӣ охи, ман туро чӣ гуфтам охи? Вай гуфт ки биё бо парк бирем, ман нарафтум. Ина биё охи, ман туро чӣ бугум, ин як гапот бугум қарот мекунам охи. Ҷои ту да агар ман мешидам да, афсӯс ки арӯси та да арӯси ман мешид, ман медонистам кадим чӣ хеле гап занам охи. Ман туро бо мефаҳмонам ина бор ки биран кади салом алейк, ҳами дастша ки дароз кард, бикашиш ба оғӯш бигиша, дарав да мачакш ку. Ана баъд оста оста туда мех мекуна. Во, мачак? Э, не, ман хама дар оина бинам, изо мекашам, бо ту меги вайро мачак. Нагу ҳар гап дар пеши хеле. А, нагу. Не, ҳами гуфтагиё ман хез, ман нигоҳ мекунам, тез биё, фаҳмидӣ? Бирам. О, о, ин парда ман местам тура нигоҳ кардам. Майли, майли. Тез ку. Раҳмат, Комилҷон. Ҳами якта ҷуру дуру мер, раҳмат. Иқамта бизан, раҳмат. Раҳмат, ин рафтам а. Асалом. Асалом. Чӣ хел? На, аз фарёд каде. Эй, шумои хеле набуден ку? Э. Эй, и омадиса, и хурсандӣ ира бибинӣ, и хурсандӣ ира би. О, коро барор гирифта чӣ, а? Ҳа? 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 Чӣ хел? Зур, а? Зур. Дидӣ охи? Раҳмат, раҳмат. Ҳамун гам аввал мегирифтӣ ку, ҳол як кор мешид, як гам мешид. Ин хай чӣ хел кардӣ ба? Дидӣ ча рафтӣ? Рафтум, ҳамун гуфтагида кардам. Хай? Ҳамин рафтам пешаш, хай ҳамин салом додум, чӣ кардам? Даст дароз кард, ба ҳамин даст хавидум, тирфи худам кашидум, ачо кардам ша. Оҳ, молодец, молодец. Ана мачакш кардӣ ба? Ҳамин хуму пеш бурдум, пеш бурдум, намон мачак кунӣ. Баъд даруш туф кардам, омадум.